ба ҳама салом. мехоҳам ба шумо аз нафароне гӯям ки аз ҳама сарватмандтарин дар дунё ҳастанд. ин дар ҳолест ки бисёре аз онҳо дар оилаи камбағал таваллуд шуданд ва кӯдакиашон камбағалона гузаштааст. онҳо корро аз сифр оғоз намуданд. ховард шулц. ховард шулц дар маҳаллаи камбағалон калон шудааст, аммо ҳамеша медонист ки бой мешавад. вай қаҳвахонаи хурд бо номи Starbucks мекушояд. ҳоло ин ширкат дар тамоми дунё 16 000 нуқтаи фурӯш дорад. имрӯз маблағи ӯ $2 миллиард 9 миллион мебошад. Опра Унфри дар шаҳри Касиаска таваллуд шудааст. Асисипи мебошад. модараш пешхизмат буд, падараш бошад шахтиёр. ҳоло Опра аввалин хабарнигори афроамрикоӣ дар телевизион буда ровии яке аз барномаҳои машҳур дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мебошад. ҳолати буҷавияш $2 миллиард 800 миллион мебошад. як вақтҳо сарвари ширкати партол таквела Ҷон Пол де Ҷория откритка яъне руқъаи солинавӣ мефурӯхт то зиндагиашро таъмин кунад. ҳоло вазъи молиявиаш $3 миллиард 2 миллион мебошад ва ӯ яке аз тоҷирони муваффақи Амрико мебошад. миллиардери оянда Ингвар Кампрад дар 7 солагиаш ба ҳамсояҳо гӯгирд мефурӯхт. баъдан ба қаламфурӯшӣ гузашт. дар 21 солагӣ Ингвар мебелфурӯширо оғоз кард. аз ҳамон вақт империяи Икеа оғоз шуд. имрӯз Ингварро дар олами мебел муваффақтарин меҳисобанд. ӯ $3 миллиард 900 миллион маблағ дорад. Шаҳид Хан нафаре ки як вақтҳо зарф мешуст, ҳоло соҳиби яке аз ширкатҳои калонтарини Амрико Flex Engay мебошад. ҳамчунин сарвари клуби футболи Флухен. буҷеташ $8 миллиард 400 миллион мебошад. Элизабет Холмс системаи ташхиси шахсии худро тартиб дода лабораторияи Тиранусро сохт ки хунро ташхис мекард. ҳоло ин намуди ташхиси лабораториявӣ дар тамоми дунё кор мекунад. ҳоло Элизабет Холмси 35 сола $4.5 миллиард дорад. Дово Чанг ва зани ӯ соли 1984 дар Лос-Анҷелес мағозаи либос кушоданд ки зиндагии худро гузаронанд ва қарзҳоро пардохт кунанд. ҳоло ин ширкат ки Forever 21 ном дорад, яке аз брендҳои машҳури дунё гаштааст. буҷети ин оила $5 миллиард 2 миллион ташкил медиҳад. Ралф Лорен дар 26 солагӣ ширкати хусусии истеҳсоли Галсток гарданбандро кушод ки бо гузашти вақт дар бозори байналхалқӣ ҳамчун бренд эътироф шуд. буҷети Ролан $6 миллиард 600 миллион ташкил медиҳад. Ян Кум шаҳрванди собиқи Украина ки ба Амрико рафт. ҳоло ӯ 43 сола мебошад ва ӯ миллиардер аст. соли 2009 Брен Эктон ва Ян Кум барномаи яъне нармафзои WhatsApp-ро сохтанд. соли 2014 WhatsApp-ро ба ширкати Facebook фурӯхтанд. медонед ба чанд пул? $19 миллиард. таърихи Ҷек Ма ки дар маҳаллаи қашшоқтарини Ханҷо таваллуд шудааст ва ҳатто дар қаҳвахона ба кор қабул нашудааст, метавонад дарси ибрат бошад. соли 1995 вай ба Амрико меравад ва бо мӯъҷизае бо номи интернет шинос мешавад. дар интернет бо забони хитоӣ маълумот вуҷуд надошт. Ҷек Ма портали China Pages-ро ташкил намуд ки муваффақ нашуд. Ҷек Ма маҷбур буд ки корро аз нав оғоз кунад. соли 1995 вай интернет мағозаи Алибабаро ташкил кард ки ӯро миллиардер намуд. буҷеташ $40 миллиард 100 миллион мебошад. ба ҳамаи он нафароне ки муваффақ шуданд мехоҳанд барори кор хоҳонам. барои тамошои навори мазкур ва сарфи мегабайтҳо ба шумо ташаккур мегӯем. то пахши наворҳои дигар, худоҳофиз.